ташкилоти байналмилалии Amnesty International аз Русия даъват кард ки эътирозгарони боздоштшударо барои ҳимояти Иззат Амон ихроҷ накунад. мақомоти Русия бояд аз ихроҷи дасти кам 17 шаҳрванди Тоҷикистон, ки ҳангоми тазоҳуроти осоишта дар Москва рӯзи 2 апрел боздошт шуда буданд, даст кашанд. Радиои Озодӣ дар ин бора бо истинод ба изҳороти Созмони байналмилалии ҳуқуқи башар Amnesty International иттилоъ медиҳад. шаҳрвандони ғамхори тоҷик, асосан муҳоҷирони меҳнатӣ, алайҳи ихроҷи ҳомии ҳуқуқи маъруф Иззат Амон ба Тоҷикистон дар намоиши сулҳомез ширкат варзиданд. мақомоти Русия бояд кӯмак ба ҳамтоёни тоҷики худро дар Тоҷикистон оиди ғайриқонунӣ баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон бозистанд, гуфт Майзи Вейхердинг, муҳаққиқи Осиёи Марказӣ дар Amnesty International. ба гуфтаи ин зан, шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия аз ҳуқуқи эътироз ба қарори додгоҳ дар бораи ихроҷ маҳруманд. фаъолони ҳуқуқи башар инчунин аз таҳдидҳо алайҳи эътирозгарон аз ҷониби Сафорати Тоҷикистон ва фишор ба аъзоёни оилаи онҳо дар Тоҷикистон изҳори нигаронӣ мекунанд. кормандони сафорат аз иштирокчиёни иқдоми сулҳомез талаб доранд ки Иззат Амонро дар назди мардум маҳкум кунанд. дар акси ҳол, ба гуфтаи намояндагони сафорат, онҳо бо иттиҳоми ҷиноятҳои марбут ба терроризм дар Тоҷикистон рӯбарӯ хоҳанд шуд, гузориш медиҳад Amnesty International. мақомоти Тоҷикистон барои тарсонидани шаҳрвандони худ, ки дар хориҷа зиндагӣ мекунанд, пайваста таҳдидро истифода мебарад, гуфт Майзи Вейхердинг. ин зан мегӯяд ки мақомоти Тоҷикистон рақибони сиёсии худро бо истифодаи хушунат алайҳи хешовандон ва наздикони онҳо дар ватанашон таҳдид мекунад. бо мусоидат ва ташвиқи бозгашти иҷбории шаҳрвандони Тоҷикистон, Кремл ҳаёти беш аз даҳҳо нафарро, ки барои иштирок дар амали зидди беадолатӣ дар ватан ба иттиҳоми терроризм рӯбарӯ мешаванд, таҳдид мекунад, гуфт муҳаққиқи Amnesty International дар Осиёи Марказӣ. ин мо 27 нафар 28 нафар будем, ним шагирифтан, ними дигаша дига аде рой кардем.